даст ба фоҳишагӣ задан ва танфурӯшии духтарону бонувон амалест ки номусу иффати ҷинси латифро доғдор месозад. таи рӯзҳои охир дар натиҷаи тақвият бахшидан дар самти пешгирӣ ва мубориза бо ин зуҳурот аз тарафи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар гумонбарӣ ба ҳуқуқ вайронкуниҳои ахлоқии занону духтарони сабукпой муайян карда шуда ба мақомоти милитсия дастрас ва нисбати онҳо дар доираи қонунҳои амалкунанда чораҳои дахлдор андешида шудааст. аз ҷумла барои машғул шудан ба фоҳишагӣ дар ҳудуди маҳаллаи 31 шаҳри Хуҷанд шаҳрвандон Шамигули Рустам соли таваллудаш 1995, истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб, Азамова Мадина соли таваллудаш 1991, сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Шаҳноза Хабарова соли таваллудаш 1992, сокини шаҳри Душанбе, Эшонова Покиза соли таваллудаш 1977, сокини ноҳияи Айнӣ, муваққатан истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд дастгир карда шуда тибқи талаботҳои моддаи 479 Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ мавод тартиб ва бо қарори суди шаҳри Хуҷанд нисбати онҳо ҷазо дар намуди 5 шабонарӯз ҳабси маъмурӣ татбиқ карда шудааст. با چی کار مشغولی در شهر خوجند؟ چی خیلی؟ کار نیست چاک نماخد. نه چی کار با چی کار مشغولی؟ با فوشگی؟ ҳамчунин дар рафти бурдани чорабиниҳои фаврии кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов ҳафтаи равон ҷинояти далагиро ошкор намуданд. шаҳрванд Абдуллоева Инобат Абдуфатоевна соли таваллудаш 1973, сокини ноҳияи мазкур баҳри дарёфти фоида 2 нафар сокини маҳаллиро барои алоқаи ҷинсӣ намудан шинос карда барои миёнравияш маблағи пули 150 сомонӣ гирифтааст. дар робита ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ бо моддаи 239 Кодекси ҷиноӣ оғоз карда шудааст. масъулини мақомоти милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов 4 нафар занони дар ҳудуди ноҳия ба танфурӯшӣ машғул бударо муайян карда бо дастрасии талаботҳои моддаи 130 Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб доданд ва аз ҳар кадоми онҳо ба андозаи 400 сомонӣ ҷарима ситонида шудааст. рейдҳои махсуси мақомоти милитсияи вилояти Суғд дар шаҳру ноҳияҳои минтақа идома дорад.